Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародара аз шаҳри Ваҳдат як бародари мо гум шудай, Камолов Абдулазиз Саидович, соли таваллудаш 14 август 1981, соли 2001 аз шаҳри Ваҳдат ба шаҳри Свердловска мебиёд, то ҳозир бедарак аст. Касе мешиноса ё ки метавонад якҷоя дар номерои болои экран муроҷиат кунед. Ин номерои бародараш аст. Касе аз даст ҳеч намебиёд, ҳамин видеоро падилита кунед, дар ҳаққаш дуогӯ бошед. Илоҳи худованди бузург тамоми халқи муҳоҷирро дар паноҳи худаш нигаҳбон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. Ин бародари мо ҳастааст. Камолов Абдулазиз Саидович аз шаҳри Ваҳдат. 5 апрели соли 2001 ба шаҳри Россия шаҳри Свердловск СССР рафт. то ҳолира бехату бехабар аст. бародарон аз шумо кӯмак мепурсанд ки дастгирӣ кунед бародармонро. ман ёвам.